бинандагони гиромӣ ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. бинандагони гиромӣ, нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба қарори раиси шаҳри Панҷакент. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи ташкил ва гузаронидани озмуни шаҳрии донандаи беҳтарини китоби тоҷикон мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ тибқи банди 28 протоколи рақами 3 маҷлиси назоратии назди раиси шаҳр аз 24 январи соли 2022 бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва худшиносии миллии аҳолии шаҳри Панҷакент қарор мекунам. ба ифтихори ҷашнҳои 25-солагии ваҳдати миллӣ, 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олӣ ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моҳи май минтақавӣ, моҳи июни соли равон шаҳрӣ байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, омӯзгорон, намояндагони соҳаи фарҳанг ва сокинони шаҳри Панҷакент озмуни шаҳрии донандаи беҳтарини китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров баргузор карда шавад. низомнома, ҳайати комиссия ва ҷоизаҳои озмуни шаҳрии донандаи беҳтарини китоби тоҷикон тасдиқ карда шавад. шӯъбаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, маориф, корбозанон ва оила, бахшҳои фарҳанг, корбоҷавонон ва варзиш, пойгоҳи бостоншиносии Панҷакент саразм, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди садо ва симо, китобхонаи системаи марказонидашудаи шаҳр баҳри дар сатҳи баланд доир гардидани озмуни мазкур чораҳои зарурӣ андешанд. шӯъбаи маорифи шаҳр дар ҳамкорӣ бо шӯъба, бахш ва идораҳои дар боло зикр гардида иҷрои талаботи қарори мазкурро таъмин намуда барои ҷалби бештари дӯстдорони таъриху фарҳанги халқи тоҷик чораҷӯӣ намояд. раёсати молияи шаҳри Панҷакент маблағгузории хароҷоти озмуни шаҳрии донандаи беҳтарини китоби тоҷикон тибқи харҷнома ба маблағи 8700 сомонӣ аз ҳисоби фонди захиравии раиси шаҳри Панҷакент барои соли 2022 ҷудо намояд. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи муовини раиси шаҳри Панҷакент гузошта шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. низомномаи даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии донандаи беҳтарини китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров. иштирокчиёни озмун ба 3 гурӯҳ тақсим мешаванд. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва пас аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, яъне магистрҳо, аспирантҳо ва докторантҳо, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, яъне омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони соҳаи фарҳанг ва дигар табақаҳои аҳолӣ. озмун аз рӯи 3 номинатсия баргузор мегардад. таърихи давраи қадимтарин, яъне обшинии ибтидоӣ ва қадими тоҷик, таърихи асрҳои миёнаи тоҷик, таърихи давраи нав, яъне асрҳои 18-20. тартиби баргузории озмун. озмун аз як давр иборат ташкил ва гузаронида мешавад. хулосаи ҳайати ҳакамон ба комиссияи озмун бо имзои раиси шаҳр ва раиси ҳакамон пешниҳод мешавад. шартҳои иштирок дар озмун. дар озмун сокинони шаҳру деҳот аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру деҳот, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ, миёнаи касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, яъне магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун, яъне омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони соҳаи фарҳанг ва дигар табақаҳои аҳолӣ иштирок карда метавонанд. шартҳои ташкил ва баргузории озмун аз ҷониби комиссияи озмун назорат карда мешавад. дар вақти баҳогузорӣ ва холгузорӣ ба маҳорати аз худ намудани асари тоҷикон бартарӣ дода мешавад. пеш аз оғози озмун иштирокчӣ шарҳи мухтасари ҳоли худ маълумот оид ба асари тоҷикон ба комиссияи озмун пешниҳод менамояд. талабот ба иштирокчиёни озмун. маҳорату истеъдоди иштирокчиёни озмун аз рӯи аз худ кардани мазмуни китоби тоҷикон муайян карда мешавад. барои донистани санаҳои рӯйдодҳои муҳиму осори таърихию фарҳангии асри санг ва давраи қадимтарину қадим вобаста ба номинатсияи интихоб кардааш.
барои донистани санаҳои рӯйдодҳои муҳиму осори таърихию фарҳангӣ аз роҳи миёна вобаста ба номинатсия интихоб кардааш. барои донистани санаҳои рӯйдодҳои муҳиму осори таърихию фарҳангӣ аз роҳи 18-20 вобаста ба номинатсия интихоб кардааш. меъёри арзёбии ғолибони озмун. ҳайати ҳакамони озмун ба дараҷаи маҳорат ва истеъдоди иштирокчиён аз рӯи меъёрҳои зерин баҳо медиҳанд. барои таваҷҷӯҳ ба донистани осори таърихию фарҳангӣ, тавсифи ғояҳои истиқлол, ватандӯстӣ, озодӣ, худшиносии миллӣ, дӯстию бародарӣ ва сулҳу субот. довталаб дар замони иштирок дар озмун бояд доир ба асари тоҷикон бадиҳатан нақл карда тавонад. муқаррароти хотимавӣ. шоҳ-ҷоиза ба нафаре дода мешавад ки аз 3 номинатсия 50% асари тоҷиконро ҳифз намудааст. аз санаи 12 июли соли равон дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вазорату идораҳо ва мақомоти давлатӣ нишастҳои матбуотӣ оғоз ёфтанд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент нишасти матбуоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода оид ба ҷанбасти рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Панҷакент дар нимсолаи аввали соли равон ва нақши вазифаҳо барои минбаъд доир гардиданд. гузориши муфассал дар барномаи минбаъд. барномаро идома медиҳем. дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, раиси комиҷароияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон Мурод Шукрзода аз хоҷагиҳои деҳқонӣ, инфиродӣ ва заминҳои наздиҳавлигӣ дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина ва Косатарош дидан намуда, барои гузарондани кишти такрорӣ, гирифтани ду ҳосил, захираи маҳсулоти ғизоӣ барои ҳар як хонавода дастуру тавсеяҳои судманд дод. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ёдоварӣ аз ҳолати дигаргуншавии иқлиму дучанд гаштани талабот ба маводи ғизоӣ дар ҷаҳон кишоварзонро барои таъмини истифодаи самараноки замин ва захира кардани маводи ғизоӣ барои 2 соли оянда ҳамавақт вазифагузорӣ менамоянд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани чунин гуфтаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ кишоварзони шаҳру деҳоти Панҷакент ҳамавақт заминҳои наздиҳавлигӣ ва хоҷагиҳои деҳқонии хешро самаранок истифода намуда аз ҳар як қитъаи замин ҳосили фаровон ба даст меоранд. инро боздиди гурӯҳи кории кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо роҳбарии раиси кумитаи иҷроия узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Мурод Шукрзода аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ва инфиродии ҷамоатҳои деҳоти Сӯҷина ва Косатарош собит намуд. боиси таҳсин аст ки дар аксар оилаҳо ва хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоатҳои деҳоти мазкур ба моҳияти ин дастуру супоришҳо сарфаҳм рафта, истифодаи босамари заминҳои саҳмия ва наздиҳавлигиро хуб ба роҳ монданд. дар оилаи сокини деҳаи Сӯҷина Эгамбирди Раҷабов дар 12 ҳисса замин як ваҷаби нокишта нест. онҷо гармхона ҳам ҳасту қитъаҳои кишти карам, помидор, бодиринг, токи ангур ва дар паси хона бошад гулу гулзор аст. чунин омадааст дар сомонаи расмии кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент. гурӯҳи кории кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент инчунин аз хоҷагии деҳқонию обод ки ба он Абдухалил Қурбонов сарварӣ мекунад дидан намуданд. Абдухалил Қурбонов дар 4.5 гектар замин боғ бунёд намуда дар 4.1 гектар замин барои хӯроки чорво лаблабу кишт кардааст. инчунин 0.5 гектар картошка ва аз 50 ҳисса замин гандумро даравида тухми сабзӣ кишт намудааст. қитъаи пиёзу ҷувори макка низ ба назар мерасад. дар доираи сафари хеш гурӯҳи корӣ аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ва қитъаҳои наздиҳавлигии сокинони деҳаи чорбоғи ҷамоати деҳоти Косатарош низ дидан намуда аз истифодаи замин ва таҷрибаи хуби онҳо қаноатманд гардиданд. дар ҳавлии сокини маҳаллаи навбунёди деҳа Субҳон Ҷураев аз захираи зимистона ва консерваҳову шарбатҳои он дидан намуданд. сокини дигари деҳа Абдумаҷид Суюнов дар замини хеш гармхона сохта ва умедвор аст ки аз он ҳосили фаровони лимӯ ва помидору бодиринг ба даст меорад ва ҳамзамон ба бозор барои фурӯш мебарорад.
سهامداری خوجگی دهقانی حاجی برهانی محله نوبنیادی دهه چهارباغ باشد. حاجی صابر برهانوف میگوید که کشاورزان در 89 گکتار از جمله 56 گکتار باغ حاصل خوبی میوه، پیاز، قلنفری، بلغوری، کارتوشکا، جواری، مکئی دانی و دیگر خوراک چاروا پرورش نمودند و در زمینی که حاصل جو را جمع آوری نمودند نهالی بادرنگ کوچ نمودند. ضمن بازدید رئیس کمیته اجرایی مراد شکرزاده با همصحبتان دستور سپارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده را جهت استفاده با ثمر زمین و رویانیدن حاصل فراوان شرح داده تاکید داشت که اجرای آنها امکانیت فراهم می‌آورد که نه تنها هر عائله با مواد غذایی استحصال خود تامین گردد بلکه در بازار نیز فراوانی و ارزانی باشد. گزارش مرتبه رحمان و اسماعیل جان خلوف. با مقصد بهتر نمودن فعالیت کسبی کارمندان وسایل اخباری عامه، پروفسور دکان فاکولته ژورنالیستیک تلویزیون و رادیوی دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده زلفیدین مومینجانوف با هیئت ایجادی شرکت صدا و سیما ملاقات دایر نمود. یکی از عامل‌های اساسی بلند برداشتن نقش و مقام واسطه‌های اخباری عامه از جمله تلویزیون و رادیو در تامین فضای اطلاعاتی از مهارت کسبی روزنامه‌نگاران وابستگی کلان دارد. دکان فاکولته روزنامه‌نگاری تلویزیون و رادیوی دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت به نام میرزا ترسونزاده پروفسور روزنامه‌نگاری مشهور زلفیدین مومینجانوف با فعالیت صدا و سیمای شهر پنجکین شناس شده. ضمن ملاقات با هیئت ایجادی و تکنیکی صدا و سیما، پروفسور زلفیدین مومینجانوف نخست توجه روزنامه‌نگاران را به بلند برداشتن استعداد و مهارت کسبی جلب نموده اظهار داشت که با شرافت صاحب استقلالی ژورنالیستیکا تکامل یافت و عین زمان شماره واسطه‌های اخبار الکترونی و چاپی در مقایسه با دوره شوروی 10 مراتب زیاد شده است. بنابراین جهت فعالیت در واسطه‌های اخبار عامه باید صاحب اختصاصی کسبی بودن خیلی ضرور است. او توصیه داد که باید کارمندان صدا و سیما مهارت کسبی خویش را از طریق تحصیلات فاصلوی در فاکولته ژورنالیستیک و کورس‌های آموزشی تکمیل بخشند. کارمندان صدا و سیما درباره نازکی‌های کسب ژورنالیستیک سوال‌ها داده جواب‌های مشخص گرفتند. محرر صدا و سیما عباس همراه‌زاده و پروفسور زلفیدین مومینجانوف برای مصلحت‌ها و توصیه‌های سودمند در سمت بلند برداشتن کسبیت و مقام روزنامه‌نگاران، کسبیت و مشغولیت روزنامه‌نگاران جوان در انعکاس حادثه و رویدادها تهیه برنامه‌های پرمضمون عرض سپاس نمود. چند پیش در شهر دوشنبه کتابی سابقه داری معارف عباس سید مرادزاده با نام لطیفه ها از چاپ آمد. تفصیلات بیشتر در گزارش دیگری برنامه. در شهر دوشنبه کتاب نوبتی آموزگار علوچی معارف جمهوری تاجیکستان عباس سید مرادزاده با نام لطیفه ها به چاپ رسید. این کتاب تحت تحریر ادیب شناخته عبدالرؤوف مرادی به چاپ رسیده است. عباس سید مرادزاده 20 سپتامبر سال 1940 در دهه مزار شریف شهر پنجکین چشم به عالم هستی گشوده از پدر و مادر بر وقت یتیم مانده است. پس از ختم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 و کورس 2 ساله آموزگاری شهری پنجکین او سال 1966 شعبه روزانه دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان با نام استاد صدرالدین عینی را ختم نموده در مؤسسه‌های تعلیمی شهر دوشنبه. پس هم در زادگاهش دهه مزار شریف با فرزندان مهنتکشان تعلیم و تربیت داده است. عباس سید مرادزاده از سال 1968 تا سال 2003 در مکتب میانه رقم 6 دهه قوسری جماعت به نام استاد لایق فعالیت پرثمر آموزگاری را وسعت بخشیده 54 سال عمرش را به تعلیم و تربیت نسل نورس بخشیده است. عباس سید مرادزاده
имрӯз давлати пирӣ меронад. ӯ дорандаи дараҷаи олии тахассусӣ бо ифтихорномаҳои кумитаи марказӣ, созмони камсамолии ҷумҳурии Тоҷикистон, идораи маорифи вилояти Чимкенти Қазоқистон сарфароз гардида дар чандин фестивалҳои байналмилалӣ ширкат варзидааст. Дар китоби латифаҳо хонандагон метавонанд барои худ беҳтарин латифаҳо, рӯйдодҳо, хотираҳои муаллифро қироат карда барои худ як ҷаҳони навиро фатҳ намоянд. воқеан китоби латифаҳои Аббос Саидмуродзода барои ҳар як хонанда фараҳу шодӣ эҳдо мекунад. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо танзиятиву хонободиро хоҳонем. хайр.